дар мавзеи наврӯзгоҳи шаҳри Хужанд боғи ҳайвонот бо ном Парвоз фаъолият дорад. дар солҳои аввали таъсисёби 40 намудаи ҳайвон нигоҳубин карда мешуд. ҳоло бошад ба маълумоти Мадина Давлатова, директори боғи ҳайвоноти Парвоз, теъдоди он ба 18 атад расида сол аз сол кам мегардад. аз ҷиҳати баъзан номзади шароитҳои зоопарки Парвоз бисёри ҳайвономона мо ҳамин сол мана паланги ҳиндустонӣ доштем ки ин хеле дефисит паланг ҳаста ҳозир ба шаҳри Термез, Ӯзбекистон, шаҳри Термез фурӯхтем ва боз гургои сиёҳ ҳамон буд, гургои австралияимон буд. Инорам ба ҳамон зоопарки Термез фурӯхтем. ҳозир ҳаст як 18 намуди ҳайвонамон ҳаст. Нимивай дар шаҳри Душанбе ҳозир дар Панҷикен, дар даруни парки истироҳатӣ Панҷикен қарор дорад. соҳибкор зан бо ташкили боғи мазкур тасмим дошт ки фаъолияташро беҳтар созад. бо гузаштаи замон рушди соҳаи фаъолияташ тангтар мешавад. ӯ нигаронӣ аз дастгириҳои соҳибкорон, инчунин мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ намуд. Мадина Давлатова чанд сол қабл 40 намуди ҳайвонро аз боғи ҳайвоноти Душанбе, баъзеашро аз шаҳри Тошканд харида ба Хужанд овард ва ҳамин тавр боғи ҳайвонот бо ном Парвозро ташкил намуд. мақсади он васеъ намудани ҷаҳонбинии наврасон буд. тасмимҳои аз байн бурдани боғро низ кашидааст, вале баъзе аз сокинон ва ё худ мизоҷони доимии ин мавзеъ хоҳиш намуданд ки барои хурсандии кӯдаконашон набанданд. ба кор шурӯъ намудем дар парки Бобоҷон Гафуров, ҳамчун зоопарки Саёд дар Кантерниё буд. раиси фарҳанги вилоят Орипов буданд. мо ба ҳаминҷо таклиф шуд, ҳам баробари калонои парки Наврӯзгоҳ моро ба ҳаминҷо таклиф карданд. ҳамин хел суханҳо шуд ки мо ҳама шароитҳои сохтмони боғи ҳайвонотро дар вилояти Суғд ташкил мекунем. ҳайвонот аз тарафи шумо бошад. ман зан бошам, ман қариб 40 намуди ҳайвон воридот кардам, лекин мана 5 сол мешавад ягон дастгирӣ мо надидем. Мадина Давлатова имрӯз ба ҷои ҷалби кормандон писари худашро ба кори доимӣ таъмин намудааст, зеро аз сабаби номусоидии вазъи иқтисодиву ҳолати ногувори боғ натавонистааст ки маблағи кормандонашро пардохт намояд. хурду хӯрок ино асосан аз даромади худи боғи ҳайвонот мешавад, лекин ҳозир нест. мо қасобои худамон ҳаст, бечораҳо дастгирӣ мекунанд, гӯшта мебиёранд. мана ҳозир ҳар ҳафта 1 тон гӯшт медарояд. мо фақат хӯроки иноро шабона метиҳем ҳайвоноя, лекин пулаша вақти сезон сар мешавад метиҳем. соҳибкорзан аз орзуҳои пештараш ёдовар шуда баён дошт ки имрӯзҳо ба дастгирӣ ниёз дорад. ба маълумоти худаш пешниҳодҳо барои ташкили боғи ҳайвонот дар кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон низ шудааст. аммо Мадина Давлатова бо умеди рӯзҳои хуб дари боғи ҳайвонотро набастааст. давоми 5 сол мешавад ки дар ин самт кор мекунад. нархи чипта барои тамошои боғи ҳайвонот барои калонсолон 5 ва барои хурдсолон 3 сомонӣ муайян шудааст. аммо ба қавли соҳиби боғ аз ҳисоби даромади ночиз ҳатто қисме аз хароҷоташро пӯшонида наметавонад. шароити ба вуҷуд омада маҷбур намудааст ки соҳибкорзан аксарияти ҳайвоноти худро ба фурӯш гузорад. Парвоз ягона боғи ҳайвоноти шаҳри Хужанд мебошад. як шери модару наздик $4000, як паланг қариб $5000 ба боғ ворид намудааст. ӯ умед дошт кораш рушд мекунад ва сокинони вилоят ба тамошо меоянд. аммо бо гузашти наздики 7 сол тамоми умедҳояш барбод рафту ҳоло намедонад чанд ҳайвони боқимондаро чӣ тавр бо хӯрок таъмин кунад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.